бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилооти навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Қурбоналӣ Сатторов. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз 28 то 31 август дар пойтахти Тоҷикистон нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ баргузор мегардад. дар ду рӯзи аввал ифтитоҳи чемпионат ва интихоби раиси Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ баргузор мегардад. рақобатҳо 30-31 август дар қасри теннис ва варзиши обии пойтахт доир мешаванд. гурӯҳи кории кумитаи тадорукоти ин мусобиқаи бонуфуз қабл аз шурӯи рақобатҳо бо доираи васеи хабарнигорон нишасти матбуотӣ оростанд. дар тури матбуотии қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии шаҳри Душанбе қабл аз оғози аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ нишасти хабарӣ баргузор шуд. дар нишасти хабарӣ роҳбарияти Федератсияи гӯштингирӣ, масъулини соҳа ва шахсоне ки барои баргузории аввалин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ саҳми арзандаи худро гузоштанд ширкат намуда ба саволҳои рӯзноманигорон посух гуфтанд. дар нишасти матбуотӣ дар баробари намояндагони васоити ахбори оммаи кишвар инчунин рӯзноманигорони соҳаи варзиш аз кишварҳои мухталифи сайёра ширкат намуданд. дар аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ 230 варзишгар аз 60 кишвари сайёра ширкат мекунанд. ба иттилои масъулин имрӯзҳо дар бештар аз 60 кишвари сайёра федератсияҳои гӯштингирӣ фаъолият доранд. рамзи нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ин бабри барфӣ интихоб шуд. бабри барфӣ интихоб гардидани рамзи чемпионати ҷаҳон ба он хотир аст ки ин ҳайвони нодир рамзи матонат, ҷасурӣ, тавоноӣ ва далерӯю шуҷоатмандиро ифода мекунад. дар аввалин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ки рӯзҳои 30 ва 31 август дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии пойтахт доир мешавад, 6 вазн миёни мардон аз он ҷумла то 65, 71, 78, 86 то 95 ва ҷамъи 95 кило сурат мегиранд. миёни бонувон бошад нерӯсанҷиҳо дар вазнҳои 52 то 70 ва ҷамъи 70 кило гузаронида мешаванд. маблағи умумии ҷоизапулии мусобиқа $400,000 амрикоиро ташкил медиҳад. мунтахаби гӯштингирии Тоҷикистон низ бо як ҳайати пурқувват дар ин мусобиқа ширкат мекунад ва умед бар он мебандем ки варзишгарони тоҷик дар баробари ҳарифони пурқуввати хеш аз кишварҳои гуногун маҳорати баланди касбӣ нишон дода кишвари азизамонро арзанда муаррифӣ мекунанд. бо ташаббуси агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва созмону ташкилотҳои байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе дар мавзӯи мониторинги пиряхҳо ва кӯлҳои пиряхӣ идоракунии хавфҳо ҳамоиш баргузор гардид. тадбири мазкур дар доираи ҷонибдорӣ аз ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба масъалаҳои тағйирёбии иқлим, обшавии пиряхҳо ва таъмини амнияти экологии инсоният роҳандозӣ шуда дар он намояндагони як қатор созмон ва ташкилотҳои байналмилалӣ, вазорату идораҳои ҷумҳурӣ, олимону коршиносон иштироку суханронӣ намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар чорабинии байналмилалӣ ки бахшида ба қабули панҷумин ташаббуси ҷаҳонии Тоҷикистон 2025 усули байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе доир гардид, гуфта шуд ки бо шарофати сиёсати хиратмандона ва дурандешонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон имрӯз дар арзаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари пешқадам эътироф гардида ташаббусҳои глобалиро дар соҳаи иқлим ва об пеш мебарад. нотиқон бо ишора ба таъкидҳои пешвои миллат қайд намуданд ки дар рӯи замин пиряхҳо бисёранд ва аҳамияти пиряхҳо дар табиат, ҳаёту фаъолияти хоҷагии одамон ниҳоят калон аст. таҳлил ва пажӯҳиши иқлимшиносон собит менамояд сол ба сол бо сабаби таъсири идомаи дигаргуншавии иқлими сайёра, пиряхҳо ки манбаи асосии ташаккулёбии об дар ҷаҳон ба шумор мераванд, аз байн рафта боиси норасоии оби тозаи ошомиданӣ ва сар задани офатҳои табиӣ дар рӯи замин мегарданд. тағйирёбии иқлим имрӯз бо таъсири номатлуби худ дар тамоми соҳаҳои зиндагӣ таъсиргузор астад ва ҳамин хотир яке аз ташаббусҳои ҷаҳонии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсус
самгузории пешвои муаззами миллат имом Али Рамон дар кӯлаи замин ба инобат гирифт. Созмони милали муттаҳид соли 2025-ро ҳамчун соли ҳифзи пириахҳо ва махсус дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2025 ба соли ҳифзи пириахҳо таъсис дода шудааст ки ин конференсия махсус ба хотири баргузор намудан ва ташкил намудани чораҳои илмиву амалӣ дар соҳаи ҳифзи пириахҳоро рӯи кор оварда истодааст. Умедворем ки ин конференсияи дурӯза барои манфиати минтақа буда бошад. ҳамчунин дар чорабинӣ намояндагони созмону ташкилотҳои байналмилалӣ суханронӣ намуда оид ба аҳамияти ҷаҳонӣ доштани ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи об ки онҳо барои рушди на танҳо як давлат балки барои пешрафти давлатҳои ҷаҳон ва ҳифзи сайёра аз хатарҳои глобалӣ пешбинӣ шудаанд маълумоти муфассал доданд. Иброз гардид ки паёмадҳои дигаргунии иқлим дар кураи замин иқлимшиносон ва ҷомеаи ҷаҳонро водор сохт ки роҳҳои пешгирӣ мутобиқшавӣ ва коҳиш додани обшавии пириахҳоро бо истифода аз роҳу воситаҳои нав ҷорӣ намоянд. чорабиниҳое ки дар доираи конференсия баргузор гардида шудааст мутахассисон аз таҷрибае ки худ дар сар карда дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар кишварҳои бегона низ амалӣ гардидааст дар ин ҷо мавриди муҳокима қарор гирифта шудааст ки натиҷаи онҳо метавонад барои ҳамчун замина барои соли 2025 шароити таҳия гардад ки метавонад барои дарёфти роҳҳои ҳалли мушкилотҳо вобаста ба пириахҳо вобаста ба коҳишёбии онҳо пайдошавӣ ва рахнашавии кӯлҳои пириахӣ хизмат намояд. конференс давоми 2 рӯз идома карда дар рӯзи дуюми он коршиносон тариқи ҳузурӣ ва маҷозӣ суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки конференс барои мубодилаи ғояҳо ва интиқоли дониш байни олимон таҷрибаомӯзон ва сиёсатмадорон муҳити мусоид фароҳам оварда ба ташаккул ва пешбурди шарикӣ ва ҳамкории шабакавӣ дар байни коршиносони иштирокчӣ мусоидат хоҳад кард. зеро бо қабули соли байналмилалии ҳифзи пириахҳо таваҷҷӯҳ ба ин масъала дар сатҳи ҷаҳонӣ бештар гашта чораандешиҳо ҳам дар самти нигаҳдошти ин захираи муҳими табиӣ оянда ҷоноктар карда мешавад. ба шарофати истиқлоли комили давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти наҷибу созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ пойтахти мамлакат рӯз аз рӯз ободу зебо гардида ба шаҳри мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилию хориҷӣ табдил ёфтааст. имкониятҳои васеъ барои сайру сайёҳат ва истироҳату фароғат таи солҳои охир бо диди муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи замон муҳайё гардида бунёду таҷдиди инфрасохтори зарурии соҳаи сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе беҳтар мегардад. бо ибтикори роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба иқтидори сайёҳии шаҳри Душанбе сайри рӯзноманигорон баргузор гардид. ҳамкорони мо аз ҷараёни ин чорабинӣ ва маросими ҷоизасупории озмунҳои беҳтарин ролики сайёҳии шаҳри Душанбе ва беҳтарин акси сайёҳии шаҳри Душанбе гузориш омода намуданд. душанбе қалби тоҷикистон ва хонаи умеду орзуҳои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ акнун симои худро ба куллӣ дигар кард ва ба макони сайру тамошо табдил ёфт. бо мақсади боздид аз ин зебоиҳо ва маконҳои таърихиву сайёҳӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ муаррифӣ ва тарғиби имконияту зарфиятҳои сайёҳии пойтахти кишвар шаҳри Душанбе сайри рӯзноманигорон бо ҷалби намояндагони воситаҳои ахбори омма оид ба иқтидори сайёҳии шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар ин сайр рӯзноманигоронро роҳбарони сохторҳои шаҳри Душанбе, узви Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон, ширкатҳои сайёҳӣ ва ташкилотҳои продюсерӣ ҳамроҳӣ намуданд. нахуст иштирокчиёни сайр дар назди муҷассамаи Исмоили Сомонӣ ҷамъ омада тавассути автобуси дуқабата тибқи хатсайри алоҳида ба сайёҳати пойтахт раҳсипор шуданд. зимни сайр ҳайати рӯзноманигорон тавассути автобусҳои дуқабата аз биноҳои маъмурию фарҳангӣ ва хиёбону гулгаштҳо манзараҳои зебои пойтахт боздид намуда аксу наворҳои ҷолибро чун ёдгорӣ аз зебоиҳои пойтахт сабт намуданд. воқеан таи солҳои охири соҳибистиқлолии мамлакат шаҳри Душанбе ба як шаҳри пешрафта рушд карда ва ҷавон дидани бо хеле зебо. ин сайёҳате ки имрӯз бахши сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе хоса барои рӯзноманигорон ташкил карданд боиси аҳсан, офарин ва сипосгузорӣ аст.
маркази пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ин ноҳияи Исмоили Сомонӣ аст ва кӯчаи Рӯдакӣ яке аз кӯчаҳои зеботарини пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад, чунки аксари биноҳои зебо дар ҳамин хиёбон ҳастанд. мо аз ин хиёбон аллакай гузаштем ва ҳамроҳи як гурӯҳ рӯзноманигорон боздид кардем. бисёриҳо фикр мекунам ки ҳамин тавассути автобуси дуошёна боздид кардан ё сайёҳат кардан гаштугузор аз ҳар як кӯчаи шаҳри Душанбе ба кас рӯҳ илҳоми тоза мебахшад. замзамаи суруду таронаҳои тараннумгари ватандӯстӣ, истиқлол ва васфи Душанбеи нозанин аз ҷониби ҷавонони фаъоли шаҳри Душанбе раванди гардиши сайёҳонро ҷилову шукӯҳи дигар медод. душанбе шаҳри сулҳу сайёҳӣ, маркази баргузории ҳамоишҳои ҷаҳонӣ, намоди пешрафту тараққиёт, гавҳари фарҳангу тамаддун, қалби Тоҷикистон, макони бузурги созандагӣ ва хонаи умеди тоҷикони ҷаҳон аст. ин ҳама самараи татбиқи сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои пайгиронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. ин гуна сафарҳо дар брендикунонии шаҳр бениҳоят сами калон мегузаранд, барое ки ҳар як касе ки мешинад албатта ки як акс мегирад, як чиз мегирад ва ҳар як касе ки нашиштааст ва аз берун нигоҳ мекунад, ин ҳам як ҳаваси пайдо мекунад ки бубинад. ва баъзан шахсан ман худам ҳам оиди биноҳое ки нав мешаванд, оиди биноҳое ки кӯҳна буданду қадимӣ ҳастанд маълумоти хуса мегирам. барои фикр мекунам барои брендикунонии шаҳр як қадами устувор аст. ҳайати рӯзноманигорон пас аз сайру тамошои ин зебоиҳои пойтахт роҳ сӯи майдони Истиқлол ва маҷмаи меъмории рамзи Истиқлол пеш гирифта, боздид аз осорхонаи барҳавои ин муассиса намуда, ҳамзамон шукӯҳу шаҳомати Душанбеи назарраборо аз баландии барҳаво бо завқ назорат мекарданд. имрӯз аллакай шаҳри Душанбе дорои маконҳои зиёди сайёҳӣ аст ки дилхоҳ нафар омада метавонад ки истироҳат кунад, тамошо кунад ва албатта як ғизои маънавӣ гирад. аз сӯи дигар эълон кардани шаҳри Душанбе дар қатори 10-гонаи шаҳрҳои амтарини дунё ба он мусоидат мекунад ки ҳарчи бештар сайёҳон ба шаҳри Душанбе оянд, зеро Душанбе ин дарвозаи Тоҷикистон аст. дар идомаи сайри рӯзноманигорон маросими ҷоизасупории озмунҳои беҳтарин ролики сайёҳии шаҳри Душанбе ва беҳтарин акси сайёҳии шаҳри Душанбе ҷамъбаст гардид. дар чорабинӣ нахуст муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода ҳузури рӯзноманигоронро ба чорабинии сайри рӯзноманигорон ва инфрасохтори сайёҳии шаҳри Душанбе ва маросими ҷоизасупории ғолибон хайрамақдам гуфт. ҳамзамон таъкид гардид ки шаҳри Душанбе ҳамчун пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон маркази асосии сиёсиву иқтисодӣ ва фарҳангиву маърифатии мамлакат буда, рушду инкишофи ҷумҳурӣ аз набзи рӯзафзуни он иборат аст. ёдовар мешавем ки озмунҳо бо мақсади амалисозии тадбирҳо вобаста ба рушди сайёҳӣ, тарғиби зебоиҳои пойтахти мамлакат, муаррифии имконияту зарфиятҳои сайёҳӣ, маконҳои таърихиву фарҳангии он ва дар ин замина ҷалби бештари сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ дар асоси қарорҳои дахлдори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор гардиданд. зимни он беҳтарин ролики сайёҳии шаҳри Душанбе ки дар ду номинатсия шахсони ҳуқуқӣ ва шахсони воқеӣ баргузор гардида, ғолибон муайян ва қадрдонӣ шуданд. аз ҷумла дар номинатсияи шахсони воқеӣ ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм қадрдонӣ шуданд. инчунин дар номинатсияи шахсони ҳуқуқӣ ҷойи якум ба муассисаи давлатии телевизиони Душанбе, ҷойи дуюм ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шоҳтур ва ҷойи сеюм ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Somon Travel сазовор дониста шуд. ҳамзамон ғолибони беҳтарин акси сайёҳии шаҳри Душанбе муайян ва қадрдонӣ шуданд. ғолибони озмунҳо барои ишғоли ҷойи аввал соҳиби 5000 сомонӣ, ҷойи дуюм 3000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 2000 сомонӣ шуданд. дар воқеъ барои муаррифӣ кардани як гӯшаи Тоҷикистон ва онам пойтахти азизи он, ман фикр намекунам ки як нафари танҳо хоси журналистҳо бошад ва ҳама муваззаф ҳастанд барои шинохти кишвари худ, барои пойтахти худ як саҳми арзандае дошта бошад.
дар озмунҳо матнҳои тарғиботӣ ва роликҳои рекламавӣ таҳия гардида, эълонҳо вобаста ба баргузории онҳо тавассути воситаҳои ахбори омма ва шабакаҳои иҷтимоӣ ба таври васеъ инъикос карда шуданд. Акнун ин нигин шаҳри тоҷикон чун дарвозаи асосии қабули сайёҳон ва садҳо ҳазор меҳмонони хориҷӣ рисолати бузургро барои онҳое ки ба сайёҳати манзараҳои ҷаззобу дилфиреби гӯшаву канори тоҷикистони маҳбуб равонанд ба анҷом мерасонад. имрӯз дар шаҳри Душанбе чорабинии машварати омӯзишӣ таҳти унвони ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот, камбудиҳои ҷойдошта ва роҳҳои бартарафнамои онҳо ва даври якуми озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин мақоми низоми махфият дар соли 2024 баргузор гардид. Тадбири мазкур бо ибтикори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи нақшаи чорабиниҳои амалисозии барномаи давлатии таҳкими ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 роҳандозӣ гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар чорабинии роҳбарияти саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулони дахлдори мақомоти давлатӣ ва ташкилотҳои шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Зимни суханронӣ иброз гардид ки бо таваҷҷӯҳи хоса ба ин самти муҳими давлатдорӣ ва дастгирии давлату ҳукумати кишвар, соҳаи ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот дар кишвар дар ҳоли рушд қарор дорад. дастгирӣ ёфтани ташаббусҳои саридора, махсусан қабул гардидани барномаи давлатӣ, таҳкими ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026, қабули қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиб додани ҷубронпулӣ ба шаҳрвандоне ки корашон ба сирри давлатӣ алоқаманд аст ва ба ин васила ба андозаи 15% баланд бардоштани маоши кормандони дахлдор ҷиҳати таъмини шароити мусоид баҳри дуруст баром мондани фаъолият, таъмини амнияти иттилоотӣ ва ҳифзи техникӣ заминаи мусоид фароҳам овардааст, гуфта шуд дар чорабинӣ. масъалаҳои вобаста ба рушди минбаъдаи соҳа дар шароити пешрафти бо суръати илму техника ва технологияи муосир, роҳҳои беҳтар ва самарабахши таҳкими назорати соҳавӣ, чораҳои пешгирии ихроҷи иттилоот дар ҷараёни татбиқи ҳукумати электронӣ, ҷанбаҳои илмии ҳифзи иттилоот дар замони муосир ва дигар мушкилоти ҳалталаби соҳа низ дар ҳамоиш баррасӣ гардиданд. ҳамчунин дар идомаи чорабинӣ оиди баргузории озмуни ҷумҳуриявӣ беҳтарин мақоми низоми махфият дар соли 2024 гуфта шуд ки тадбири мазкур бо мақсади баланд бардоштани сифатнокии фаъолияти хизматӣ, рушд додани донишҳои соҳавӣ, дарёфт ва ҳавасманд намудани масъулони дахлдоре ки нишондиҳандаҳои хуби корӣ дошта фаъолияти дурусту босамарро дар мақомоти давлатӣ ва ташкилотҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ мондаанд, доир мегардад. дар рафти баргузории ин тадбир тибқи талаботи низомномаи озмун, тартиби баргузорӣ, баҳогузорӣ ва натиҷагирӣ аз озмун ба иштирокчиён фаҳмонида шуд. қобил ба зикр аст ки ғолибони зердаври якум бо сипосномаи саридора ва иштирокчиёни ғолибони даври ҷумҳуриявии озмун бо ҷоми махсус, ифтихорнома, тӯҳфаҳои моливу пулӣ ва дигар намуди ҳавасмандиҳо қадрдонӣ карда мешаванд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи маорифро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоӣ эълон карда, нисбат ба рушд ва пешрафти ин соҳаи ҳаётан муҳими ҷомеа вобаста ба нишондиҳандаҳои рушди нерӯи инсонӣ ки аз се самти асосӣ дастрасӣ ба таҳсилот, тандурустиву дарозумрӣ ва сатҳи шоистаи зиндагӣ иборатанд, пайваста таваҷҷӯҳу ғамхориҳо зоҳир менамояд. натиҷа ҳамин аст ки ҳамасола солҳо садҳо мактабу синфхонаҳои иловагӣ дар саросари кишвар сохтаю шароити хуби илмомӯзӣ барои хонандагон фароҳам оварда мешаванд. ин масъала зимни ҷаласаи васеи маорифчиёни вилояти Хатлон таҳлил ва баррасӣ гардид. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар коқи фарҳанд ва маркази иттилоотӣ ба номи Аловуддин Абдуллозодаи шаҳри Бохтар, раиси вилояти Хатлон, муовини вазири маориф ва илми кишвар ва дигар меҳмонон нахост аз намоиши дастовардҳои кормандони соҳаи маориф ва омӯзгорон, ҳунарҳои дастии толибилмоне ки шомили маҳфилҳо ва марказҳои ҳунаромӯзиянд, инчунин маводҳои методӣ, намоиши маҳсули ҳамкориҳои шарикони рушд бо соҳаи маорифи вилояти Хатлон диданд карда, ба хонандагону омӯзгорони фаъоли муассисаҳои таълимӣ барои дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ
сазовори медал шуданд, инчунин ба онҳое ки ихтироот ва маҳсули дастранҷашонро ба намоиш гузошта буданд таҳсину офарин хонданд. Ҳамчунин ба чанде аз омӯзгорони ҷавон ки фаъолияти худро тибқи роҳхати Вазорати маориф ва илм дар муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии вилояти Хатлон оғоз бахшиданд, аз тарафи раиси вилоят дафтарчаи меҳнатӣ тақдим карда шуд. Дар ҳамоиши тантанавӣ раиси вилоят зимни суханронӣ аз дастовардҳои соҳаи маориф, фаъолияти пурмаҳсули омӯзгорон ёдовар шуда, ҳамагонро бо фарорасии соли нави таҳсил шодбош гуфтанд. Зикр гардид ки дар сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи илму маориф нақши калидӣ ва афзалиятнок дошта, раванди ҷаҳонишавии таҳсилот ва маърифатнокии илмию техникӣ аз арзишҳое мебошанд ки мавриди таваҷҷӯҳи хоси роҳбари давлат қарор дошта, имкон фароҳам намудааст ки аҳли илму маориф бо рӯҳияи созандагӣ ва ободкорӣ дар рушди ҷомеаи соҳибмаърифат, тарбияи насли босаводу шарафманд ва амалӣ намудани сиёсати иҷтимоии давлат солтосол ба дастоварду муваффақиятҳои назаррас ноил гарданд. гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ҷиҳати таъмини рушди бонизоми соҳаҳои илму маориф дар вилоят ва шаҳру ноҳияҳо тадбирҳои ҳадафмандро пайваста роҳандозӣ менамояд. ҳамзамон дар 7 моҳи соли 2024 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 32 адад иншооти соҳаи маориф бо шумораи 213 адад синфхона барои 10650 ҷойи нишаст дар дубаст ба маблағи зиёда аз 60 миллион сомонӣ бунёду таъмир ва азнасозӣ гардида мавриди истифодаи умум қарор дода шуд. Инчунин дар доираи барномаҳои соҳаи маориф ва нақшучорабиниҳои 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд, таъмир ва азнавсозӣ дар 165 адад иншооти дигар иборат аз 1137 адад синфхона бо фарогирии 56850 ҷойи нишаст дар дубаст корҳои сохтмонӣ идома дорад. Раиси вилоят ёдрас шуданд ки дар соли 2023 ба маблағи зиёда аз 260 миллион сомонӣ 95 муассисаи таҳсилоти умумӣ барои 17402 ҷойи нишаст ба истифода супорида шуд. Дар идомаи ҷаласа раиси вилоят дар баромади хеш аз бурду бохти соҳаи маорифи вилоят сухан ронда, масъалаҳои марбут ба беҳбуд бахшидани сатҳи таълим, беҳтар намудани шароити корӣ барои омӯзгорони ҷавон, иҷрои барномаҳои давлатӣ, татбиқи стратегияҳои нав барои соли таҳсилии нав мавриди муҳокима қарор гирифта ва масъулин дастуру супоришҳои мушаххас доданд. қобили зикр аст ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят баҳри дастгирӣ, ҳавасмандсозӣ ва қадршиносии беҳтарин кормандони соҳаҳои илму маориф ва аҳли илму зиёи вилоят таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда, ҳамасола дар мадди аввал ин қишри ҷомеаро ки қувваи бузурги зеҳнию ақлонии вилоят мебошанд ба мукофотҳои давлативу соҳавӣ, ҷоизаҳо ва унвонҳои фахрӣ пешбарӣ мекунад. Дар охир дар вазъияти тантанавӣ ҷоизаи раиси вилояти Хатлон дар соҳаи маориф омӯзгори ифтихори Хатлон ба як қатор омӯзгорон соҳиб ватан ба ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ супорида шуд. Ба ҳамин монанд ба хатмкунандагон ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ барои хатми мактаб бо аттестати универсалӣ ва равияи аъло медали тилло ва нуқра мувофиқан дар ҳаҷми 10 ва 3000 сомонӣ мукофот муқаррар гардидааст ки 26 нафар шогирдон ва роҳбарони муассисаҳои таълимии вилоят соҳиби ин ҷоиза шуданд. ғайр аз ин ба 31 нафар омӯзгорони ҷавони шаҳру ноҳияҳои вилоят шаҳодатномаҳои замини назди ҳавлигӣ тақдим намуданд. Дар охир тибқи хулосабарории ҳайати тадорукот парчами сайёри ғолиб насиби ноҳияи Данғара гардид ва дар ҳаҷми 20 000 сомонӣ мукофотонида шуд. дар шаҳри ҳисор машварати августии кормандони соҳаи маориф баргузор гардид. тибқи анъанаи нек дар ҷараёни машварат як қатор кормандони фаъоли соҳа бо нишони сарисинагии аълочии маорифи Тоҷикистон ифтихорномаи иттифоқи касабаи кормандони соҳаи маорифи Тоҷикистон ва сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор сарфароз гардонида шуданд. тафсилот дар гузориши ҳамкори мо Бахтиёр Қодирзода. дар машварат масъалаҳои ҳолати омодабошии муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ ба оғози соли таҳсилии 2024-2025, натиҷагирии бурду бохти соҳаи маорифи шаҳр дар соли хониши 2023-2024 ва вазифаҳо барои соли хониши 2024-2025 баррасӣ гардиданд. дар ҷамомади мазкур намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва кормандони соҳаи маорифи шаҳри Ҳисор иштирок ва
суханронӣ намуданд. Тазаккур дода шуд ки ҳамасола қабл аз оғози соли нави хониш ҷиҳати натиҷагирӣ аз дастоварду муваффақият ва бурду бохти соҳаи маориф машварати августии кормандони соҳаи маориф баргузор мегардад. Масъалаи рушди соҳаи маориф зери сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта бо мақсади баланд бардоштани нишондиҳандаҳои соҳа ҳамасола иқдоми судманд рӯи кор омада истоданд. роҳбарати шаҳр зимни таҳлили вазъи фаъолияти соҳаи маорифи шаҳр изҳор доштанд ки парвариш ва ташаккули шахсиятҳои босаводу соҳибмаърифат вазифаи асосӣ ва муҳимтарини мактабу маориф ба шумор меравад. музокирачиён аз фаъолияти коллективи омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ, дастовардҳои шогирдон, омодагӣ ба соли нави хониш ва ҷашнҳои дар пеш истода изҳори назар карда, аз дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, шуъбаи маориф ва волидайн дар фароҳам овардани шароити мусоид дар раванди таълиму тарбия ва таъмири муассиса изҳори сипос намуданд. дар идома намояндаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон аз фаъолияти муассиса ва кормандони соҳаи маориф, сифати таълим дар муассисаҳои таҳсилоти шаҳр изҳори қаноатмандӣ карда ба омӯзгорон дар соли нави хониш муваффақият таманнӯ намуд. дар фарҷоми ҳамоиш омӯзгорон ва хонандагони фаъолу навовар ва дорои дастовардҳои назаррас бо нишони сарисинагии аълочии маорифи Тоҷикистон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сарфароз гардонида шуданд. шурӯъ аз 1 август пас аз истироҳати 2 моҳа ҳамаи омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурӣ ба мактабҳо ҳозир шуда дар ҷараёни омодасозии муассисаҳо ба соли нави хониш иштирок мекунанд. бояд зикр намуд ки тибқи нақша ҳамасола то даҳаи 3 моҳи август корҳои асосии таъмирӣ дар мактабҳо анҷом меёбанд ва дар интиҳои моҳ омӯзгорон ба қавле китобу дафтарашонро ба дарс омода мекунанд. ҳамкорони мо аз ноҳияҳои ҳамадонӣ ва восеи вилояти Хатлон аз ҷараёни охирин омодагиҳои омӯзгорон ба соли нави таҳсил гузориш медиҳанд. то оғози соли хониши 2024-2025 рӯзҳои ба шумор мондааст ва дар ноҳияи ба номи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ муассисаҳоро аз таъмир бароварда истодаанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 33 бо дастгирии кумитаи падару мудорон ва маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ синфхонаҳо ва утоқҳои кориро пурра аз таъмир баровардаанд. ба гуфти директори муассиса, шумораи хонандагон солбасол афзоиш меёбад ва кӯшиш доранд норасоии синфхонаҳо ва ҷои нишастро бартараф намоянд. дар айни ҳол дар муассисаи мо 14 синфхона аз таъмир бароварда шуданд. утоқҳои корӣ 3 та утоқи кориам ба анҷом расиданд аз таъмир. айни замон омӯзгорон дар синфхонаҳо асбобҳои аёниро насб карда истоданд. қисмати берунӣ биноро низ рангубор намуда шишабандии дару тирезаҳоро анҷом доданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 низ ҷиҳати омодагӣ ба соли нави таҳсил роҳравҳо, утоқҳои корӣ ва синфхонаҳоро аз таъмири асосӣ бароварданд. дар ин муассиса 1248 нафар хонандагон дар 21 синфхона таҳсил менамоянд ва ҳаманамуди китобҳои дарсӣ дастрас карда шудааст, ки ба хонандагон тақсим карда мешаванд. айни замон таъмир дар қисмати дохилӣ пора ба анҷом расида шудааст ва қисмати берунӣ шуда дар муддати 2 рӯз ишоракӣ ба идмом мерасад. ин сол муассисаро 73 нафар хатмкунанда хатм карданд ва кӯдакони ин сол ба синфи 1 мемондагӣ 125 нафарро ташкил медиҳанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 7 бошад аз калонтарин муассисаҳои ноҳия ба шумор меравад. дар ин муассиса беш аз 1800 нафар хонанда таҳсил менамояд. соли ҷорӣ муассисаро 97 нафар хонандагон хатм карданд ва то имрӯз 180 нафар хонандагон ба синфи якум қабул шуданд, ки 2 баробар нисбати хатмкунандагон зиёд мебошад. дар муассиса 36 синфхона, китобхона, толори варзишӣ, толори маҷлисӣ ва утоқҳои корӣ мавҷуданд, ки давоми 2 соли охир бо дастгирии хатм кардагони муассиса ва соҳибкорон пурра аз таъмири асосӣ бароварда шуданд. имсол низ синфхонаҳо ва утоқҳои корӣ таъмири ҷорӣ карда шуда, омӯзгорон ба насби асбобҳои аёнӣ машғул мебошанд. китобҳои дарсӣ давра ба давра омадааст, ки норасоии китобҳои дарсӣ дар ноҳия дида намешавад.
синфхонаҳои дар назди дигар муассисаҳои таълимӣ синфхонаҳои иловагӣ сохта истодаанд. ҳарчанд ки шумораи аҳолии хонандагон зиёд шуда истода бошад ҳам, лекин норасоии ҷои нишаст айни ҳол мавҷуд нест. дар ноҳияи ҳамадонӣ 50 муассисаи таълимӣ ва 5 муассисаи томактабӣ фаъолият доранд ки аз ҷониби раёсати молия маблағҳои таъмир пардохт шуда муассисаҳо ба соли нави хониш омода гардиданд ва 1 сентябр хонандагонро дар синфхонаҳои тозаи озода ба таълим фаро мегиранд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 воқеъ дар деҳаи шурчашма деҳоти ба номи худоё раҷабов яке аз дурдасттарин муассисаи таълимӣ дар ноҳияи восеъ ба соли нави таҳсил бо теории ҳамаҷониба омода мебошад. ин муассисаи таълимӣ дар доираи корҳои ободонӣ ва созандагӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон дар пайравӣ ба сиёсати созандаи сарвари давлат бо дастгирии оилаи Қурбоново соли 2019 сохтмонаш шурӯъ гардида ҳамон сол рӯзи 27 август бо иштироки сарвазири мамлакат мавриди истифода қарор дода шудааст. барои ҷои 360 хонанда дар ду баст омода ҳастанд. омодагиам хуб баро монда шудааст, таъмирам хуб кардагӣ истодем. бо мақсади шиносоӣ бо шароити таҳсил ва омодагии мактаб ба соли нави таҳсил баъди 5 сол мо меҳмони ин мактаб шудем. муассиса пурра ба соли нави таҳсил омода мебошад. омодагии мактаб ба зимистонгузаронӣ ҳам дар ҳоли хуб қарор дорад. синфхонаҳо тариқи системаи ягонаи гармидиҳӣ гарм карда мешаванд. дар ин муассисаи таълимӣ синфхонаи компютерӣ фаъол аст. дастгоҳҳо ҳам дар ҳоли хуби корӣ мебошанд. мактаб дорои китобхона мебошад, лекин ба китобҳои бадеӣ ниёз дорад. дар ин деҳа дарахтони сузанбарг 600 дона 5 сол пеш шинонида шуданд ва бародарон аз оилаи Қурбоново дар сани ҳавлии мактаб бо шинонидани дарахтони сузанбарг ба аҳли деҳа нишон доданд ки хоки деҳаи онҳо барои сабзонидани ин намуди дарахтон мусоид мебошад. имрӯз инҳо 5 сола шудаанду ба симои мактабу деҳа ва муҳити табиати ин мавзеъ зебоии тоза мебахшанд. муассиса бо оби нӯшокӣ таъмин аст. дигар қисматҳои зарурӣ барои таъмини эҳтиёҷоти мактабачагон дар ҳолати хуб қарор доранд. роҳбарияти муассиса бо боварӣ иброз намуданд ки соли таҳсили 2024-2025 барои мактаби онҳо соли муваффақияту бурдбориҳо хоҳад гардид. шуъбаи маорифи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд иттилоъ медиҳад ки то 25 августи соли равон таъмиру таҷдиди муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия то 95% анҷом дода шудааст. корҳои боқимондаи сохтмонию таъмирӣ асосан дар бинои синфхонаҳои иловагӣ ки дар назди баъзе аз мактабҳо сохта мешаванд бо маром идома дорад. дар ҳамаи 68 муассисаи таълимӣ бошад, ҳамин ҳоло синфхонаҳои аз таъмир бароварда шуда поккорӣ ва ба қабули хонандагон омода карда мешаванд. дар ҳудуди ноҳияи Деваштич 68 муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ ва 8 кӯдакистон фаъолият дошта корҳои таъмиру ободонӣ барои соли хониши 2024-2025 дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. айни замон бо дастгирии кумитаи падар-модарон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия дар муассисаҳои таълимӣ корҳо дар сатҳи баланди ташкилӣ гузаронида шуда маъмурият ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумии рақами 16, 1 ва 53 баҳри ҳар чӣ зудтар ба анҷом расондани корҳои таъмирӣ корбариро ҷонбок намуда то оғози соли хониш муассисаҳоро ба қабули хонандагон омода хоҳанд кард. дар ноҳияи Деваштич айни замон 65 муассисаҳои таълимӣ, 3 гимназия ва 8 адад муассисаҳои томактабӣ фаъолият мебаранд. айни замон бояд зикр кард ки ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳрак бар омодагии соли нави хониши 2024-2025 омода мебошанд. корҳои таъмир бо дастгирии кумитаи падар-модарон, соҳибкорон ба роҳ монда шудааст. бояд зикр кард ки дар соли нави таҳсили 2024-2025 як адад муассисаи таълимӣ дар деҳаи Файзобод ба истифода дода мешавад. дар назди 2 мактаб 16 синфхонаҳои иловагӣ низ ба соли нави хониши 2024-2025 низ ба истифода дода мешавад. дар гимназияи рақами 1 бошад соли хониши 2024-2025 беш аз 400 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда синфхонаҳо ва бинои муассиса бо кӯмаку дастгирии кумитаи падар-модарон аз таъмири хушсифат бароварда шудааст. гимназияи мо дар тӯли 3 моҳи таътил
تعمیر مکتب را خوب به راه مانده است. همه صنفخانه ها، راهروها بیرون مکتب از تعمیر برآمدند و ما همه جامعه آموزگاران به خوانش نو سال تحصیل نو 2024-2025 برای قبول خواننده ها آماده می باشیم. تعمیر مکتب اساساً با کمک کمیته پدر و مادران به راه مانده شد و خیلی که من حاضر دیده استاده همه صنفخانه ها خوب از تعمیر برآمدند. حالا در گیمنازی 350 نفر خواننده تحصیل می نمایند در 8 صنفخانه و در 2 بست عمل می کند. بغیر از 8 صنفخانه 2 صنفخانه علاوگی ساخته به استفاده داده شده است که در آن صنفخانه و علاوگی نیست بعضی درس های علاوگی گذشته ایستاده است. کارهای تعمیر و آمادگی به سال خوانش در مؤسسه‌های تعلیمی حدود ناحیه دیوشتیج تا سال 25 آگوست ادامه یافته. طبق اطلاع مسئولین حالا 95% مؤسسه‌های تعلیمی به قبول خوانندگان آماده می‌باشند. даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст дар шаҳри бухтар ҷамъбаст гардид. ёдовар мешавем ки ин даври озмун дар вилояти хатлон дар 2 минтақа шаҳрҳои бухтар ва кӯлоб ҷараён гирифта, дар он дар маҷмӯъ 1221 довталаб иштирок доштанд. аз ҷараёни хатми ин озмун дар шаҳри бухтар ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар маркази маъмурии вилояти хатлон шаҳри бухтар даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷамъбаст гардид. дар озмун 1221 довталаб аз вилояти хатлон иштирок доштанд ки аз ин шумора 731 нафар аз минтақаи бухтар буда аз рӯи 6 номинатсия адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон, эҷоди назм ва эҷоди наср иштирок намуданд. соли чорум аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ иштирок меварзам. ман бо ҳамроҳии устодам абдуллоев ҷамшед тайёрии ҷиддӣ дида ба даври вилоятии озмуни ҷумҳурии фуруғи субҳи донои китоб аст омадем. ҳадафи асосии мо ҷавонону наврасон сайқал додани дониши худ мебошад. аз корҳои афандӣ ҳайрон шуда механдӣ. як ломда собунро ӯ ҳалво гуфта газидааст. аз дарди ишкам ҳар сӯй вой вой гуфта давидааст. мунаввара шодизода соли дуюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ иштирок менамояд. айни замон мунаввара дар синфи панҷум таҳсил менамояд ва аз нутқи бурову баромади хубаш маълум мегардад ки бо ҳамроҳии устодонаш барои иштирок дар даври вилоятӣ омодагии ҷиддӣ дидааст. муаллимаи ман муқимиён ориёнабону шодизода мебошад ки дар китобхона рафта бо онҳо тайёрӣ мебинам. онҳо барои ман китобҳои электрониро дастрас карданд. ман миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон мерасонам ки барои мо чунин озмунҳоро пешкаш кардаанд. аллакай соли шашум аст ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар байни ҷомеа аз рӯи номинатсияҳои гуногун идома дорад. ин шуру шавқ ҷӯши хурӯҷи кӯдакон, наврасон ва умуман аҳли ҷомеаро баҳри аз худ кардани китоб хондан, қироат кардан мебинем рости ҳаловат мебарем. ҳадафи баргузории озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арз гузоштан ба фарҳанги миллӣ ва баланд гардонидани савияи дониши аҳолӣ мебошад. ба иттилои масъулин аз шумораи болозикр ба даври ниҳоӣ 120 нафар довталабро хат гирифтанд. бояд қайд кард ки иштироки довталабон нисбат ба солҳои қаблӣ бештар буда муайян мешавад ки ҷалби ҷавонону наврасон ба китобхонӣ бештару хубтар гардида истодааст. аллакай як фоизи муайяни ҷомеа ба китобу китобхонӣ ба эҷод кардан майл рағбат пайдо кардааст ва ин ташаббуси бевоситаи асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат барои талқин намудани ҷавонону наврасон ба китобхонию китобдӯстӣ яке аз таҷрибаҳои бою ғанӣ дар тамоми кишварҳои ҷаҳонӣ аст. итминони комил меравад. довталабоне ки аз даври вилоятӣ ба даври ҷумҳуриявиро хат гирифтанд метавонанд дар даври ҷамъбастии озмун сазовори ҷойҳои намоён гашта муаррифгари шаҳру навоҳии худ хоҳанд гашт. гузориши муҳаммадризо шарифзода, Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Бухтар. ҷони ширин инқадар ҷангам макун, инқадар беҳуда дилтангам макун.
бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилооти навид. ҳаминҷо барномамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома дорад. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.